дуруд мегӯем ба кулли тамошобинони барномаҳои дидании Коментшо. Шодам ки дубора моро мебинед, вале намедонам ки худи шумо аз дидани барномаи мо шод мешавед ё не. Фақат ҳаминашро эҳсос мекунем ки барои аксар нафароне ки моро дар кӯчаву паскӯчаҳо мебинанд чеҳраи ошно дорем ва гоҳо ҳам мепурсанд ки шумо ҳамон бачаи дар танин гап мезадагӣ нестед. Мо ҳам зарханда карда ҷавоби ҳам медиҳем. Хулас, ин нашри навбатии барномаи мо аст ва ман ҳамон бачаи медидагии шумо Неъмат Салимзода ҳастам. Тавре медонед, мо дар барномаҳои худ гоҳо нашри махсусеро ҳам омода мекунем ки ба як мавзӯъ бахшида шудааст. Ин нашри барнома низ махсус буда баъд аз тамошоятон тариқи телевизион боз онро дар YouTube канали мо такроран дида метавонед. Рустам Ятимов дарвозабони дастаи Истиқлол буда, рости ман шояд то бозиашон бо Ал-Наср дар бораи он чандон маълумот надоштам, аммо қаҳрамонии ин дарвозабон дар ин рақобат на танҳо таваҷҷӯҳи моро, балки дигар тамошобину коршиносонро ба худ ҷалб кард. Ҳатто гуфта мешавад ки шояд аллакай баъзе аз клубҳо нақшаи харидани онро доранд. Дар ин барнома низ оид ба рақобат, дастовард ва ҳаяҷону таъссуроташ дар бозии муқобили дастаи Криштиану Роналдо бароятон гуфта мегузарем. ҳамаи гап аз он сар шуд ки дар доираи бозии марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё дар гурӯҳи Е дастаи Ал-Наср ва Истиқлол бо ҳам омаданд. Вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи Ал-Аввал парки шаҳри Риёз дар ҳузури 20 000 нафар мухлис баргузор гардида бо ҳисоби 3-1 ба суди мизбонон анҷом ёфт. Дар қисми аввали бозӣ дастаи Истиқлол дар ҳисоб пешсаф буд. Сенин Себай дар дақиқаи 44 голи бошгоҳи Истиқлолро ба самар расонид. Ин аввалин голи Истиқлол дар мавсими нави Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё 2023-24 маҳсуб мешуд. Қисми дуюми бозӣ комилан ранги дигар гирифт. Ситораи асосии дастаи Ал-Наср Криштиану Роналдо дар дақиқаи 66 ҳисобро мусовӣ 1-1 кард. Баъзе аз коршиносони бозӣ бар он назаранд ки агар Рустам Ятимов ва дифоъкорони Истиқлол дар ин лаҳзаҳо иштибоҳ намекарданд, шояд Роналдо муаллифи гол намешуд. барош ки буд ки бозингар шумо як бургани бозингарои ҳастанд ки оно метавон кунҷи дарвоза гирифтан дар кор кадом вақт буромадан ва кадом вақт набуромадан. Дарвозабон ҳама вақте мебуре ки 100% чӣ дорад, аз худ боварӣ дорад. инҷа як хатоӣ буд, бехатоӣ гол намешавад. Фаризҷон барои хатои дифоъгар нисбати туп бо тупам дасташ зад иҷода гирем, яъне ки бозингари мо маҳорати баланд надорад, маҳорати истеъдод. Аммо фикр намекунед ки инҷо мавқеи Роналдоро бибинед чӣ гуна дифоъгарони марказии мо озод гузошта истоданд, туп то ба ӯ бе ягон монеагӣ рафта мерасад. Ман мехостам дифоъгар ниё ки наметавонист дарвозаро чикор кунад, ҳимоя кунад. Бояд хат дифоъгар чорум рақами чорум бояд чикор мекард, дар ин дарвоза бояд меравад. Лекин ихе накардем ки мо. ин голи аввалини Роналдо дар Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё буд ки ба дарвозаи Рустам Ятимов зад. Бо ҳамин натиҷаи бозии муҳим, душвор ва таърихӣ барои футболбозони тими Истиқлол бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи мизбонон анҷом ёфт. Воқеан бозингарони мо муқобили дастае ки ҳаяташ аз ситораҳои футболи аврупоӣ таркиб ёфтааст, бозии арзанда нишон дода, ҳатто бо ғалаба дар қисми аввал ҳамагонро ба ҳайрат оварда буданд. ба муқобили чунин як дастаи пурқувват муаррифӣ ҳам накунем мешавад ки ирӯз дунё гӯем тамошо дошт Истиқлолро ва дунё донист ки футболи тоҷик ҳаст ва мебошад ва як тими хубе ҳам дорем ки ба зидди чунин як ситораҳои футболи дунявӣ бозӣ карда тонистанд. аҳсани бисёр ба дарвозабон сар карда. номи Рустам Ятимов дарвозабони дастаи Истиқлол баъди ин бозӣ машҳур шуд. Ятимов аз худ ҳунару маҳорати воло нишон дод ва ҳатто хашми Роналдоро овард. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ бархурди Роналдо ва Ятимов тамошобинони зиёдеро ҷалб кард ва ҳатто шабакаҳои бонуфуз дар саҳифаҳои иҷтимоии хеш аз навори бархурди ин бозингарон истифода бурданд. баъд аз бозӣ Ятимов дар як мусоҳибаи худ гуфт ки барои чӣ ӯ бо Роналдо ба ҳамдигар дашном доданд. шумо бояд фаҳмед ки дар ин бозӣ Ал-Наср бо суръати хеле баланд бозӣ мекард ва мо бояд тамоми усулҳоро барои пас кардани он истифода мекардем. ин ҳолати муқаррарӣ аст, ҳамаи дастаҳо ин корро мекунанд. Роналдо дар ҷараёни бозӣ каме асабонӣ буд, зеро мо бозиро кашола методем. росташро гӯям ба якдигар дашном додан гирифтем. Роналдо ишора кард ва ман чизе гуфтам ва ҳамин тавр рафт. гуфтугӯ бо забони русӣ оғоз шуд, аммо ба ёдам омад ки ӯ намефаҳмад. Пас аз он бо забонҳои сербӣ ва англисӣ суҳбат кардем.
аммо баъдан мо якдигарро ба оғӯш гирифтем. Ин эҳсосот чизҳои муқаррарӣ мебошад. воқеан дар тасаввури ҳеҷ кас набуд ки рӯзе Роналдо аз Аврупо ба Осиё меояду бо футболбозони тоҷик бозӣ мекунад. Рустам бозии муқобили Криштиану Роналдоро аз беҳтарин лаҳзаҳои корнамоии варзишиаш медонад. Рустам Ятимов баъди ин рақобат дарк кард ки чаро Роналдо такрорнашаванда аст. бемуҳобо Криштиану футболбози беҳтарини ҷаҳон аст. Ман фаҳмидам ки ӯ чаро барандаи 5 ҷоизаи тӯби тиллоӣ шудааст. Ӯ хеле чусту чолок аст ва бо фикр бозӣ мекунад. Ман инро дар бозии дастамон муқобили ӯ бо чашми сар дидам. бубинед ки ӯ тӯбро дар минтақаи такягоҳи мо қабул мекунад ва ба задани гол даст меёбад ки касе инро интизор набуд. ӯ ҳама вақт дар ҷараёни бозӣ кӯшиши гол заданро мекард. қаҳрамони мо мегӯяд ки дар бозии муқобили Роналдо худро ба даст гирифта бидуни эҳсосот ба майдон баромад. Ба қавли ӯ бо эҳсос бозӣ кардан шояд таъсири хешро ба ӯ мерасонд. рости гап ман ягон чизи махсусе надидам. бозии оддӣ. ҳама мегуфтанд оҳ Роналдо, аммо онҳо ҳамон футболбозон ҳастанд, танҳо тезтар, техникӣ ва оқилтар. ман ин бозиро бесаброна интизор будам, асабӣ ҳам набудам. ман чун одат ба ин бозӣ омодагии хуб дида будам. рустам Ятимов аз таассуроти дигари худ дар ин бозӣ ба рӯзноманигорон гуфтааст ки фазо дар варзишгоҳ комилан дигаргун ва он ҷо бозӣ кардан мушкил буд. муқобили мо ситораҳои футболи ҷаҳонӣ бозӣ мекарданд. вақте мо дар қисми аввал дар ҳисоб Ал-Насрро мағлуб кардем, таваҷҷӯҳ ба ин бозӣ зиёд шуд. ин бозии таърихӣ зиёда аз 200 миллион тамошобинро назди экранҳои телевизор овард. ин рекорди мутлақ дар Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё буд. бархурди ман бо Роналдо дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуд. саҳифаҳои варзишии Аврупову Осиёӣ ин бархурдро ҳар гуна шарҳу тавзеҳ медоданд. тавре дар боло ишора кардем, бозӣ бо Роналдо қаҳрамонони моро боз ҳам маҳбуби дили мухлисон гардонид. ӯ дар ин бозӣ аз худ ҳунару маҳорати воло нишон дод ва ҳатто Роналдо аз ин қоил шуда ӯро ба оғӯш гирифт. шумораи обуначиёни Ятимов аз тарафи дигар дар Инстаграм якбора 15 000 нафар афзуд. бо ин васила қаҳрамони моро дар ҷаҳон шинохтанд. инро ҳам гуфт ки дар оғози моҳи декабр Истиқлол дар шаҳри Душанбе бо Ал-Наср бозии ҷавобӣ мекунад. ҳама интизори онанд ки Роналдо ба Тоҷикистон меояд ва дар ин бозӣ ширкат мекунад. ба қавле ки орзуи деринаи мухлисони тоҷик аст ин бозӣ. ҳоло дар тасаввури Рустам Ятимов ҳам намегунҷад ки бозӣ чӣ тавр мешавад. бозӣ бо Ал-Дуҳайли Қатар дар Душанбе нишон дод ки бозӣ бо тимҳои қавӣ барои мухлисон ид аст. мардум инро интизор буданд. вақте ки мо бо дастаи Ал-Дуҳайли Қатар бозӣ кардем, трибунаҳо бо 200 000 нафар пур шуданд. ҳаяҷон дар атрофи бозиҳо бузург буд. акнун тасаввур кунед ки вақте Роналдо ва дигар футболбозон меоянд чӣ мешавад. ёдовар мешавем ки барномаи комментшо аст ва дар ин нашри махсус мо оид ба Рустам Ятимов ва қаҳрамониҳои ӯ дар бозии муқобили дастаи Ал-Наср гуфта истодаем. агар ба зиндагӣ ва кору пайкори ин қаҳрамони имрӯзаи мо Рустам Ятимов нигоҳ кунем, пас мефаҳмем ки ӯ дар Нижни Новгороди Русия таваллуд шудааст. модараш рус ва падараш тоҷик мебошад. ҳоло Рустам 25 сол дошта айёми хурдиро дар ин шаҳр гузаронидааст. ба футбол рӯй овардани Рустам аҷиб аст. ман дар хусоли ҳама корро мекардам. шиноварӣ ҳам мерафтам, вале бештар дар ҳавлӣ бо бачагон саргарми бозӣ мешудем. дар оилаи мо кам нафароне буданд ки ба варзиш меҳр доштанд. ҳангоме дар синфи дуюм мехондам, тренер пурсид ки майли футболбозӣ дорам. ман ва чанд нафари дигар розӣ шудем. ҳамин тавр ман ба ин варзиш ворид шудам. рустам дастпарвари тими Нижни Новгород аст. пас аз муддате бозӣ кардан дар ин тим, ӯ дар дастаи Волга ҳам бозӣ кард. он ҷо Рустам ба футболбози тоҷик Искандар Ҷалилов ошно шуд ва ин боис гардид ки ӯ ба Тоҷикистон ва дастаи Истиқлол ояд. моҳи октябри соли 2016 Искандар Ҷалилов маро таклиф кард ки ба Тоҷикистон ва дастаи Истиқлол биёям. инро пазируфтам ва моҳи январи соли 2017 ба ҳайати дастаи шаҳри Душанбе омадам. пас аз ду бозии санҷишӣ, бозии маро сармураббӣ Муҳсин Муҳаммадиев писандид ва ба тамринҳо оғоз кардам. лек бадии кор дар он буд ки дар ҳайати тим мавқеъ пайдо накардам.
пас аз як сол искандар боз ба ӯ тамос гирифт ва ҳамин тавр бо Истиқлол шартнома имзо карда ба ҳайати даста ҳамроҳ шуд. Ба гуфтаи Рустам Ятимов, дар қадамҳои аввал ба ӯ дарвозабони сербӣ Никола, ки дар Тоҷикистон ба дунё омада калон шудааст, бештар кӯмак мекард. Рустам бо ҳайати тими то 23 солаи Тоҷикистон даъват шуд ва мавқеъ пайдо кард. ҳамин тавр соли 2019 шаҳрвандии Тоҷикистонро гирифт ва дар ҳайати Истиқлол бо нишон додани ҳунару маҳорати хеш дарвозабони асосӣ шуд. ҳоло дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон ҳам дарвозабони асосӣ мебошад. ҳамин тавр дӯстон, бояд гӯям ки Рустам Ятимов дар ҳайати дастаи Истиқлол борҳо ба гирифтани ҷоизаҳои инфиродӣ ва даставӣ ноил гардидааст. Дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон соли 2022 тавонист ки ғолиби ҷоми Kings Cup гардад. ҳоло ҳама ҳаводорони футболи тоҷик Рустамро дӯст медоранд ва ба ҳунару маҳорати волоаш дар ҳайати Истиқлол ва тими миллии Тоҷикистон аҳсану офарин хонда ӯро мухлисӣ мекунанд. тамошобинони азиз, ин буд нашри махсуси барномаи Комментшо ки ман Неъмат Салимзода тӯли ин чанд дақиқа барои шумо манзур гардонидам. Агар шумо оид ба беҳтар кардани барнома фикру назари созандае доред, пас мо омодаи шунидани онҳо ҳастем. барои ҳамин шумо метавонед бо рақамҳои дар экран буда дар Telegram ва WhatsApp ба мо бинависед. ҳамчунин мо имкон дорем ки дар барнома гӯшаҳои таблиғотии кору ширкати шуморо ҷой диҳем. пас дар ҳар сурат ба мо бинависед. мо бо ҳам тавонотарем ва корҳои хуберо ба сомон расонида метавонем. дигар барномаву гузоришҳои моро шумо дар Instagram, Facebook ва YouTube канали мо бо суроғаи нишондодашуда пайгирӣ ва дида метавонед. бо ҳамин то ҳафтаҳои дигар ба шумо барор мехоҳем. хайр.